ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. пеш аз оғози навор ҳамаи шуморо дӯстони азиз бо иди саиди фитр табрик мекунем ва бигзор ки аллоҳ рӯзаҳои гирифтаи шуморо ва корҳои хайри кардаи шуморо ба даргоҳаш қабул гардона. боз як маротибаи дигар идатон муборак дӯстон. акнун биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 килограмм TJ Dillashaw нақшаҳои ояндаи худро гуфт. аз рӯи суханҳои Dillashaw ӯ аввал нияти аз Aljamain Sterling камарбанд гирифтанро дорад ва баъд бо Генри Сехудо реванш гузарондан мехоҳад. ҳозир ҳамаи корҳо хуб рафта истодааст. дар муҳорибаи навбатӣ ман Aljamain Sterlingро шикаст дода камарбанди худро бармегардонам ва баъд аз Генри Сехудо қасд мегирам. ман шунидам ки ӯ баргаштан мехоҳад, аммо ҳоло аниқ кардагӣ нест ки дар кадом вазн баромад кардан мехоҳад. баъд аз Сехудо дар навбат Жозе Альдо мешавад. барои ҳимояи камарбанд ман вариантҳои зиёд дорам. ин вақте хеле ҷолиб мешавад вақте ки ман камарбанди худро бармегардонам, гуфтааст Dillashaw. хотиррасон мекунем ки TJ Dillashaw ва Генри Сехудо моҳи январи соли 2019 муҳориба гузаронда буданд ва дар ҳамон муҳориба Генри Сехудо дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. аз рӯи овозаҳо акнун TJ Dillashaw муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд бояд ки зидди чемпион Aljamain Sterling гузаронад. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки агар Тони Фергюсонро шикаст дода тавона, муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузарондан мехост. рости гап ман фикр мекунам ки баъди муҳориба бо Фергюсон барои ман якчанд вариантҳо ҳаст. албатта ки барои ин чиз ман бояд ки ғалаба ба даст биёрам. ман боварӣ дорам ки ба қафас баромада Тони Фергюсонро шикаст медиҳам. ба фикри ман нест ягон мухлисе ки реванши маро зидди Чарлз Оливера ё ин ки Ҷастин Гейҷ дидан нахоҳанд. касе ки дар муҳорибаи Гейҷ ва Оливера ғолиб нашава, ман фикр мекунам ки ҳамаи мухлисо муҳорибаи маро зидди ғолиби онҳо дидан мехоҳанд. махсусан бо Ҷастин Гейҷ дар муҳорибаи 5 раунда барои камарбанд. ин муҳорибаро бояд ки дар телевизион нишон диҳанд. ин чорабинии хеле калон хоҳад шуд, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 Майкл Чендлер зидди Тони Фергюсон меҷангад, а Чарлз Оливера боша зидди Ҷастин Гейҷ. ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Чендлер бо ғолиби муҳорибаи Оливера ва Гейҷ ҷангидан мехоҳад. а оиди хиди Гейҷ боша, пас ӯ мегӯяд ки Чарлз Оливераро дар ин муҳориба дузах интизор аст. ман бояд ки барои ҳамаи кор омода бошам, чунки ин муҳорибаи чемпионӣ аст. ман дар давоми 25 дақиқа бояд ки беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳон бошам. ҳозир дар вақти ин интервю не, балки шаби 8 май ман ният дорам ки ҷангвари беҳтарин дар давоми 25 дақиқа бошам. агар ки ӯ маро шикаст дода тавона, пас ман эҳтироми худро ба ӯ мерасонам. аммо ӯ бояд ки аз дузах гузарад, чӣ хеле ки Ҳабиб гузашта буд. аммо ӯ ба монанди Ҳабиб бақувват нест. ӯ чунин бадани сахт надорад ва ӯ ба монанди Ҳабиб текданҳои сахт надорад. Оливера танҳо метавонад ки маро дар хатогиҳо қапа, агар ки ман зарбаҳои беҳуда занам ва кӯшиш кунад ки маро ба замин афтонад. ӯ хубтараш бояд ки ҳар рӯз дуо кунад ки маро ба замин афтондатонад, чунки агар ки ӯ ин корро кардан натавонад, пас ӯро чунин аҳвол ба монанди Чендлер интизор аст, танҳо дар давоми 5 раунд. агар ки ман бо Чендлер 5 раунд меҷангидам, ӯ зинда намемонд ва ин чиз рост аст, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, боварии Ҷастин Гейҷ ба худ хеле хуб аст, аммо ман фикр мекунам ки Оливера дар стойка низ хеле хуб аст ва ӯ ин чизро дар муҳориба зидди Дастин Порье ва Майкл Чендлер нишон дода буд. барои ҳамин Ҷастин Гейҷ бояд ки стойкаи Оливераро ҷиддӣ қабул кунад, вагарна ба монанди муҳориба зидди Чендлер шуда метавонад. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошед.